Салом алейкум я бор дига. Мо худи қариб 1 километр дурем. Онҷа чапаши девли ки насиб шуд ай тараф уш мерем сёнка мекунем. Мо худи 1 километр зиёд дурем да онҷо. Чапаш да онҷо. Ай не гамвера ки десе бардаро корден қариб уже шидаи гандум вақти дарав шуд. Дар дарав кунӣ мешавада барои ки на ферверавӣ иншоалло ки хуш равинед. Донош хеле донош созай бардаро тарафи наҷа юмшқа кордагай тарафаш гандума гандум у тараф даги барбари ва ё уже чӣ кардем дарав кардем барои ки иҷа соҳибое ки из заминаи ҳамоан хонаашон таги лойда ва ё пушти хонасозиян иншоалло ки чӣ кунанд камтар тинҷ кунанд иншоалло ки камбайна ё ав тараф дагиёш даст дарав кардаган ин тараф лавлави ҳамаш хор буромада где-то чанд метр ше хора нигаҳ кунед бародаро худш маълума кабуди кадеса ира ба камбайн медравӣ ба даст намешаванд ки хорш бисёр буда иҷара баканака мерем пеши ҷое ки чапашдагӣ мо полни кругои тарафи чӣ кати пуштинаи боғо кати гаштем омадем боло лавлавиам канал омадем на и тарафо тинҷа е гуфтам тарафи дарае ки ҳамин қишлоқи лойзадагиё чӣ мегиранд об мегиранд ҳамунҷам чапашдаки не у тараф тинҷ бе тараф тинҷа мерем ҳамун тарафи ҷое ки лои чапашида хоку дара кӯпу замин ҳамаш чапашда дига онҷа мерем ба майда майда тарафи хона иншоалло ки хеле запис кардагем шумо тамошо мекунед ҳама чӣ бохабар бошед лайк пайк ҳама чиро моне карочи бародаро майда майда лави ҳамун дарахтҳо бирем боз записа сар кунем насиб бошад.